мушоҳидаи раванди изобарӣ истифода мешавад, колбае ташкил медиҳад, ки бо даҳанаи резинӣ маҳкам шудааст. дар даҳана найчаи шишагини хамкардашуда ҷойгир карда шудааст, ки нӯги озоди он кушода аст. дар дохили найча қатраи моеъи рангкардашуда ҷойгир аст. ҳолати ибтидоии моеъ бо ҳалқа қайд карда шудааст. аз тарафи чап ба қатра фишори атмосферӣ ва аз тарафи рост фишори ҳавои колба таъсир мекунад. агар фишор дар колба тағйир ёбад, қатра ба ҳаракат медарояд ва то даме ҳаракат мекунад, ки фишори дохили колба ба фишори атмосферӣ баробар шавад. ба зарф оби хунукро илова мекунем. ҳаво дар колба сард мешавад ва ҳолати нави қатра камшавии ҳаҷми онро нишон медиҳад. агар оби гармро илова намоем, ҳаво гарм мешавад ва қатра боз ба ҳаракат медарояд. ба хубӣ дидан мумкин аст, ки ҳозир ҳаҷми ҳаво дар колба зиёд шудааст. ин таҷриба равшану возеҳ нишон медиҳад, ки ҳаҷми ҳаво дар колба вобаста ба пасту баландшавии ҳарорат каму зиёд мешавад.